ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. То лаҳзаҳое ки бозии футбол дар кишварамон шурӯъ мегардад, барномаи мо кӯшиш мекунад ки дар бораи охирин хабарҳои футболи ин қитъа ба шумо ҳарф задад. аз рӯи фарзияи нашрияи Титан спорти чин, ҳамлагари клуби футболи Тоттенхеми Англия ва дастаи мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ Сон Хин Мин беҳтарин футболбози Осиё эълон гардид. ӯ дар маҷмӯъ аз 306 овози имконпазир 286 тои онро ба худ сазовор гардонид. ин маротибаи чорум аст ки Сон Хин Мин ба ин унвон сазовор мегардад. дар зинаи дуввум Сардор Озмун, ҳамлагари дастаи Зенити Санкт-Петербург ва ҳамчунин дастаи мунтахаби Эрон бо 89 имтиёз ва Жуниор Негрео аз дастаи Улсани Ҳундаи Кореяи Ҷанубӣ бо 83 имтиёз ҷои сеюм ва дуюмро ишғол карданд. дар ин қатор легионери машҳури испанӣ Андреас Инеста, ки дар ҳайати клуби Витсел Кобеи Ҷопон ҳунарнамоӣ мекунад, бо 44 хол ҷои чорумро ишғол кард. дар ин овоздиҳӣ телевизиони варзиш ҳам ширкат кардааст. мегузарем ба якчанд чемпионатҳое ки дар Осиё ҳамоно идома доранд. дар ҷумҳурии исломии Эрон мусобиқаи лигаи бартар ба даври 14-уми худ расид. дар ин лига 16 даста ҳунарнамоӣ мекунад ва футболбозони тоҷик 2 нафар Манучер Сафаров ва Ваҳдат Ҳанонов ба узвияти дастаи Персиполис шомил шуданд, ки ҳоло дар зинаи дуюм қарор дорад. дар ин давр Персиполис дар сафар бо дастаи шаҳри худро қувва озмуд ва шогирдони Яҳьё Гулмуҳаммадӣ натиҷаи баробариро бар ҷой гузошта бо 1 имтиёз баргаштанд. таваҷҷӯҳ мекунем. футболбозони тоҷик Ваҳдат Ҳанонов ва Манучер Сафаров алҳол дар ҳайати дастаи Персиполис ба майдон наомаданд, вале мо мебинем ки Манучер Сафаров дар курсии эҳтиётии ин даста ҳузур дорад ва дар бозие ки бо дастаи шаҳри худро ё худ падидае ки инҷо аз Машҳад ҳаст, футболбозони дастаи Персиполис ба бартарӣ соҳиб буданд ва чандин фурсатҳои голзаниро ба вуҷуд оварданд, вале танҳо дар дақиқаи 31 ба онҳо муваффақ шуд ки ба сафи пеш бароянд. ҳоло ин аз ҳуҷумҳои дигаре ҳаст ки футболбозони дастаи Персиполис сомон доданд ва инҷо як зарбаи ҷаримавӣ аст ва Масъуд Козимёнӣ бо худголаш, бо он ки хато кард ва тӯбро бо сараш ба дарвозаи худ зад, ҳисобро боз кард, футболбозони Персиполис ба сафи пеш баромаданд. аз ҳама аҷиб он буд ки дар ин вохӯрӣ, ҳоло бози бори дигар бубинед, инҷо буд он ҳолате ки Козимёнӣ тавонист бо сараш хост зарбаро баргардад, аммо ин тур нашуд. аҷибаш дар он аст ки боз як маротибаи дигар тӯб аз футболбози худи ҳамин даста ворид тӯри дарвоза гардид ва инҷо дақиқаи 45 аст. Ваҳид Амирӣ бо сараш тӯбро ворид тӯри дарвозаи дастаи Персиполис дастаи худӣ зад ва ҳисоб баробар шуд 1-1 ва дар як бозӣ 2 худгол ё худголе ки аз ҷониби худи бозигарони даста зада шудааст. ин натиҷа то ба анҷом боқӣ монд. ҳоло бубинед ин зарбае ки бисёр ҳам ба дараҷаи олӣ иҷро карда шуда буд. дар натиҷа Персиполис натавонист ки боз 2 имтиёзи дигар ба даст орад, ҳарчанд фурсатҳои зиёди голзанӣ ҳам дошт. ҳоло алҳол Персиполис аз 14 вохӯрӣ дар 8 вохӯрӣ ғалаба кардааст, 5 мусовӣ дорад, 1 бохт ва натиҷаи тӯбҳояш ҳам 20-10 аст. пешсаф Истиқлоли Теҳрон дар даври 14-ум ба пирӯзии навбати худ даст ёфт. ин даста нисбат ба дигар дастаҳо ҳунарнамояш беҳтар аст. Истиқлоли Теҳрон дар варзишгоҳи озодии шаҳри Теҳрон Месси Рафсанҷонро қабул кард ва инҷо бозии ниҳоят ҷолиб буд, аз он хотир ки голҳои зиёде зада шуданд. аллакай футболбозони соҳибони майдон инҷо як ҳуҷуми хеле хуби худро ташкил карданд ва Артур Кевен Ямга аз Фаронса, ки дар ҳайати дастаи Истиқлол бозӣ мекунад, аз пой зада афсонида шуд ва довар зарбаи пеналти таъин кард. ҳоло бори дигар мо инҷо дидем ва зарбаро худи Артур Кевен Ямга ба ҳадаф зад ва ҳисобро боз кард. ҳанӯз ин дақиқаи 9 буд. ҳуҷумҳо аз ҷониби ҳарду даста хеле хуб ҳам буданд. мо чун дар бораи вохӯрии байни ин дастаҳо агар ёдрас шавем, ин ҳамагӣ бозии сеюме ҳаст ки Месси Рафсанҷон бо Истиқлол мегузаронад ва 2 ғалабаи Истиқлол дар ин ҷо ба назар гирифта шудааст ва дар ҳолати дигаре ки ҳоло инҷо бозбинӣ мешавад,
футболбозони дастаи мисли Рафсанҷон ҳам имконият ёфтанд ки тӯбро ба самар расонанд. Аз зарбаи пеналти ва ин навбат дақиқаи 35 аст ва аз Менсаҳ ба задани ин тӯб қодир шуд. Ин бозигари нигериягӣ дастаи Рафсанҷон аст ки ҳоло бори дигар ҳуҷуми футболбозони аллакай дастаи Истиқлол аст. Нимаи дуюми вохӯрӣ ва футболбозони ин даста тавонистанд ки боз як маротибаи дигар ба задани зарбаи пеналти фурсат ёбанд. Инҷо бубинед, ин се пеналти то дақиқаи 61 дар ин бозӣ ба қайд гирифта шуд ва бори дигар Артур Кеваньямга дубли худро аз пеналти ба самар расонид. 2-1 дастаи Истиқлол ба сафи пеш баромад ва ин гувоҳӣ он буд ки истиқлолиҳо имсол нисбат ба соли гузашта бештар ва хубтар ҳунарнамоӣ мекунанд ва як ҳолати дигар ба вуҷуд омад. Ин дақиқаи 87 аст ва футболбозони дастаи Истиқлол боз як голи дигар заданд. Ин навбат Амин Қосиминаҷод буд ки барои хатои дағали хати дифоъ онро истифода бурд ва тӯби дигари дастаи Истиқлолро ба самар расонид. Аммо футболбозони дастаи мисли Рафсанҷон ҳам боз як ҳолати дигарро ба вуҷуд оварданд. Ин ҳолат аз ҷониби Сулаймонӣ зада шуд ва ҳисоб 3-2 бо пирӯзии дастаи Истиқлол ҷамъбаст шуд. дар натиҷа Истиқлол ҳанӯз дар зинаи аввал аст ва аз 14 вохӯрӣ дар 9 бозӣ ғалаба кардааст. 5 мусовӣ дорад, алҳол ягон бохт надорад. 21 тӯб задааст, 5 гол гирифтааст ки ин нишондиҳандаи хеле хуб аст ва 32 имтиёз дорад. ҳоло ҷадвали ин мусобиқа ҳам пешкаши шумо мегардад. дар рақобатҳои Лигаи Ситораҳои Қатар ҳам бозиҳо идома доранд. Дастаи Асад баъди 11 дар садри ҷадвали мусобиқот мавқеъ гирифтааст. Аз-Зуҳайл ва Ал-Ғаррофа ин дастаро дунбол мекунанд. Наворҳои бозӣ байни дастаҳои Аз-Зуҳайл ва Ал-Арабӣ дастрасимо шуданд ва ҳоло онро пешкаши шумо мегардонем. чемпионати Ситораҳои Қатар бисёр ҳам тезтун мегузарад ва дар ин ҷо агар шумо дида бошед, мо як нишонзани беҳтаринро дар Лигаи Чемпионҳо пайдо карда будем, Майкл Олунга, ва ин Майкл Олунга дар ин ҷо дурахшид. ҳоло ӯ аст ки ин ҷо аз як нафар хеле моҳирона мегузарад ва тӯбро ба тӯри дастаи Ал-Арабӣ мезанад. дақиқаи 4 буд ҳамагӣ аз паси хуби Алӣ Майкл Олунга ҳисобро боз кард ва дар ин маврид, дар ин бозӣ ҳам кортҳои зард аз ҷониби довар хеле зиёд дода шуданд ва футболбозони Ад-Дуҳайл 4 маротиба муҷозот шуданд. Вале Олунга бошад дар дақиқаи 48 дар қисми дуввум боз як голи худ ва дублашро ба самар расонид ва Ад-Дуҳайлро бисёр ҳам дар вазъияти хеле хуб боқӣ гузошт ва дар натиҷа футболбозони ин даста бо ҳисоби 2-1 зафар ёфтанд. Дар ин лига Ал-Дуҳайл ҳоло бо 29 имтиёз дар зинаи дуюм аст, 13 бозӣ гузаронидааст, 9 ғалаба, 2 мусовӣ ва 2 бохт, 34-14 натиҷаи тӯбҳояш аст. ҳоло шумо боз ин ҷо мебинед. дар Ҳиндустон ҳам мусобиқаи футболбозон дар 3 лига раҳандозӣ шудааст ва дар ин кишвар ҳам узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон Комрон Турсунов бозӣ мекунад. ӯ дар дастаи Раҷастан ки миёни дастаҳои Ай-лига ширкат мекунад, бозии аввали худро гузаронид ва дар майдонаш аз Панҷоб бо натиҷаи 2-0 шикаст хӯрд. дар мусобиқаи лигаи бартари Ҳиндустон бошад, чун анъана 11 даста ширкат менамояд ва ҳоло пешсаф Керала Бластер ба ҳисоб меравад. дар даври даҳум Керала Бластер Ҳайдарободро мағлуб намуд. лаҳзаҳои ин вохӯриро тамошо мекунем. сифати наворҳое ки аз Ҳиндустон ба дасти мо мерасанд хеле баланд аст ва ин имкон медиҳад ки мо ҳунарнамоии бозигарони майдонро хеле хуб дарк кунем ва дар ин ҷо футболбозони Керала Бластерс ки соли гузашта он қадар хуб бозӣ накарда буданд, ин сол дар мавқеи аввал ҷой доранд ва ҳуҷумҳояшон ҳам барқвору нишонрас буд. аз ҷониби дастаи Ҳайдаробод ҳам
дар баъзе ҳолатҳо мо бозии зеборо дидем. инҷо ҳоло як ҳолате буд аз зарбаи ҷаримавӣ ва инҷо зарбаи Марко Лешкович буд ки ба сутуни дарвоза ба тири дарвоза бархӯрд ва баъдан футболбозони ин даста ҳуҷумҳои пайдарпайи худро ташкил карданд. дарвозабони дар назар дорам Ҳайдарободро Лахмиканд Катиманӣ бисёр ҳам моҳирона бозӣ кард. аммо дар ин мавриде ки ҳоло мо шумо мебинем ин тӯбро гирифтан ниҳоят душвор буд. дақиқаи 42 аст. Алваро ҳаст ки ҳоло мо шумо мебинем тӯбро ба тӯри дарвозаи меҳмонон дастаи Ҳайдаробод равон кард ва ҳисобро боз кард. дар ҷадвали мусобиқот Керала Бластерс аз 10 вохӯрӣ дар 4 ғалаба кардааст. 5 мусовӣ дорад, 1 бохт, 16 бар 10 натиҷаи тӯбҳояш аст ва 17 имтиёз дорад. Мумбай Сити дар ҷои дуюм аст, 11 бозӣ, 17 имтиёз. Ҳайдаробод бошад дар зинаи сеюм мавқеъ гирифтааст ва бозиаш ҳам хеле хуб аст. ҳоло бубинед ин дастаи Ҳайдаробод аст ки ба задани гол инҷо муваффақ шуданаш мумкин буд, вале муҳофизатгарон дар охирин фурсат пеши роҳи зарбаи ҳамлагарро гирифтанд ва ҳамлагар ин мавқеъ имкониятро истифода набурд. пай дар пай мо ҳоло ҳунарнамоӣ зарбаҳои хуби футболбозони дастаи Ҳайдарободро мебинем. инҷо боз як зарбаи ниҳоят хуб аст аз ҷониби бозингари Ҳайдаробод. ин ҳам бошад Бортолмю Огбече аст, оне ки дар ҳайати дастаи Ҳайдаробод бозӣ мекунад. бозиаш ҳам хуб аст, аммо ба задани гол муваффақ нашуданд. аз нигоҳи техникию фаннию бисёр мумкин аст ки ҳунарнамоӣ футболбозони ин даста нисбат ба соҳибони майдон бартарӣ доштанд, вале ба комёбӣ муваффақ нашуданд. аз шурӯи мусобиқаи Ай-лига дар Австралия 7 даврсипарӣ шуд. чун солҳои пешин дастҳои машҳури ин кишвар дар зинаҳои болоӣ қарор доранд. дар даври ҳафтум Мелбурн Виктори Аделаида Юнайтедро дар майдонаш қабул кард ва бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба поён расид. ин лаҳзаҳо ҳам дар дасти мо ҳастанд. ин кишвар ҳам ба шумо маълумот дода бошем. дар чемпионати ин кишвар 12 даста бозӣ мекунанд. як ҳафта пеш мо дар бораи рафти мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи ҷануби шарқи Осиё мавсум ба АСЕАН ки барои ҷоми Зузуки Кап мубориза мебурданд ҳарф зада будем ва ниҳоят он ба охир расид. дар вохӯрии ниҳоӣ ду даста Таиланд ва Индонезия ба ҳам вохӯрданд. вохӯрии ниҳоӣ аз ду бозӣ иборат буд. ҳоло аз ҷараёни ин бозӣ ҳарф мезанем. тавре гуфтем дар ин мадор ду вохӯрии ниҳоӣ баргузор шуд ва мо вохӯриро интихоб кардем ки таиландиҳо бо ҳисоби 4-0 зафар ёфтанд. Чанадхиб Сангкрасин аст ки ҳоло дар дақиқаи дуюм ҳисобро боз кард ва тӯби аввалро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Индонезия зад. ҳуҷумҳои футболбозони дастаи Таиланд дар ин рӯз хеле хуб ва ҳам гуфтан мумкин ки гулоро ҳам буданд. вохӯрии дигари ин дастаҳо бо ҳисоби 2-2 ба поён расида буд. дар он вохӯрӣ ҳам Индонезия аввал ба кӯтани ҳисоб шараф ёб гардид. Камбуа ҳисобро боз кард ва баъдан Крайсом дар дақиқаи 54 ва Юен аз дақиқаи 56 ҳисобро баробар ва баъдан ба сафи пеш бароварданд дастаи Таиландро ва як голи дигарро эги ва бори дигар ба муваффақият ноил мешаванд. ин голи дуюми Чанадхиб Сангкрасин аст ки ба нишон мерасад ду голи задааш дубли ӯ дастаи Таиландро ба унвони пешсафӣ ё худ чемпионӣ мерасонид. ба ин нигоҳ накарда футболбозони дастаи Таиланд боз як ҳуҷуми бисёр ҳам
دوستان گرامی، برنامه فوتبال آسیا منبع در پایان هر برنامه از بهترین بازیگران موسم گذشته فوتبال تاجیکستان یادداشت می‌شود و گل‌های زده آنها را پیشنهاد شما می‌گرداند. طور آگاه هستید از روی فرضیه فدراسیون فوتبال تاجیکستان علیشیر جلیلوف نیم حمایتگر دسته استقلال دوشنبه و تیم منتخب تاجیکستان بهترین بازیگر موسم فوتبال سال 2021 در تاجیکستان اعلام گردید. علیشیر جلیلوف دومین بار است که برنده این جایزه می‌گردد. در همینجا دوستان گرامی، برنامه نوبتی فوتبال آسیا رو به انجام رسونیم. مقصد ما ترغیب فوتبال تاجیکستان و آسیا است. از برنامه ما قفا نمانید و همیشه معلومات نوترین را پیدا کنید. باقی صحتمندی پیروزی شما آرزوی ماست. خود را احتیاط کنید. خیر.